شما برنامه خبری رادیو آزادی رو مستقیما تماشا دارید. روز بخیر. در 15 دقیقه من شالوی گلخوجه شما رو با اخبار 24 می آشنا میکنم. امروز در برنامه каромат Шарипов шаҳрванди Тоҷикистон аст ё Русия? Зоҳиран имрӯз додгоҳ Исмоили Сомонӣ ба ин суол нуқтаи тамад мегузорад, вале муборизаи Шарипов барои баргаштан ба Русия идома хоҳад кард. нархи воридот боло меравад, тавони тоҷирони тоҷик ба моли хориҷӣ намерасад ва онҳо ба захираҳои маҳсулоти дохилиро овардаанд. ҳисоби курси доллар унҷоям сали нархо буромдагӣ бартарӣ ва мушкилоти хонаводаҳои серфарзандар чист ва чаро ҳоло занони тоҷик ба танзими оила авлавият медиҳанд? хай зиндагӣ қиин буд. мисол чихел ба дохи ҷигорӣ мехӯрдим, ҳен сабустам хӯрдагӣ ҳастӣ. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе ҳамин лаҳзаҳо ҳукми худро нисбати даъвои Каромат Шарипов алайҳи се идораи давлатии Тоҷикистон эълон мекунад. Каромат Шарипов ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, вазорати умури дохилӣ, хориҷӣ ва хадамоти шиносномадиҳиро барои пешниҳоди маълумоти гӯё ғалат дар бораи шаҳрвандии ӯ ба мақомоти Русия муттаҳам мекунад. Ба қавли ӯ ҷониби Душанбе соли гузашта ба мақомоти Русия гуфтанд, ки вай шаҳрванди Тоҷикистон аст, дар ҳоле ки худи Каромат Шарипов иддао дорад, ки пас аз пошхӯрии Иттиҳоди шӯравӣ ва استقلال کشور هیچ وقت شهروندی و شناسنامه تاجیکستان را نگرفته بود. این نامه حقوق مهاجران روز 13 دکبر سال گذشته از مسکو به تاجیکستان اخراج شد. баъди тақрибан 3 моҳи заҳролудшавӣ дар шаҳри Солсбери, Британия, Юлия Скрипал, духтари Сергей Скрипал, ҷосуси собиқи Русия, дар рӯбарӯи камера суҳбат кард. падару духтар рӯзи 4 марти имсол аз гази фалаҷкунандаи асаб навичок заҳролуд шуда ба бемористон интиқол ёфтанд. онҳо муддати тӯлонӣ дар ҳолати буҳронӣ қарор доштанд, вале баъдан ҳолашон беҳбуд ёфта, аввал Юлия ва сипас падараш ба ҳуш омад. британия дар суиқасд ба ҷони Скрипалҳо Русияро гунаҳгор кард ва гуфт Москав барои ҳамла ба онҳо ангеза дошт. юлия Скрипал ки ҳамроҳи падараш Сергей Скрипал, ҷосуси собиқи Русия аз заҳролудшавӣ ҷон ба саломат бурдааст, дар Лондон ба хабарнигори Reuters изҳорот дод. Добрый день. Меня зовут Юлия Скрипаль. Рӯз бахайр. Ман Юлия Скрипал ҳастам. 3 март чун солҳои пеш барои дидорбинии падарам ба Британия омадам. баъди 20 рӯзи беҳушӣ фаҳмидам, ки ҳар дуи моро заҳролуд карданд. барои ман то ба ҳол дарки он ки нисбати мо чӣ суиқасд шудааст мушкил аст. хушбахтона мо зинда мондем. давраи шифоёбӣ оҳиста ва хеле дарднок мегузарад. оне ки дар мавриди мо гази фалаҷкунандаи асаб истифода шудааст бисёр такондиҳанда аст. ман намехоҳам тафсилот бидиҳам, вале танҳо ҳаминро метавонам бигӯям, ки муолиҷа дарднок ва хастакунанда буд. ман аз ҳама кормандони меҳрубони бемористони Солсбери бисёр миннатдорам. ҳамчунин ба ҳамаи онҳое ки дар рӯзи ҳамла ба мо дар кӯча кӯмак карданд ташаккур мекунам. ман аз бемористон 9 апрел рухсат шудам, вале табобат то ҳанӯз идома дорад. зиндагии ман комилан тағйир ёфт ва ҳоло кӯшиш дорам ба ин дигаргуниҳои ҷисмониву равонӣ мутобиқ шавам, бо ҳамин рӯз зиндагӣ кунам ва барои комилан ба похестани падарам кӯмак кунам. дар ояндаи наздик умедворам ба кишварам бармегардам. тасмим гирифтам, ки барои рӯшанӣ андохтан ба чанд масъала ва додани изҳороти кӯтоҳ давраи барқарорсозиамро мутаваққиф кунам. аз шумо хоҳиш мекунам, ки пеш аз ҳама ба ҳаёти шахсии ман ва падарам эҳтиром гузоред. барои комилан барқарор шуданамон ва дарки воқеият воқеан ҳам вақт лозим аст. ман ба сафорати Русия барои пешниҳоди кӯмак миннат дорам, вале дар айни замон барои қабули кӯмаки онҳо омода нестам. тавре ки дар изҳороти қаблиам гуфта будам, ба ҷуз худи мо ҳеҷ кас набояд аз номи ман ва падарам гап занад. ман бори дигар мехостам ба ҳамаи онҳое ки дар ин давраи душвори ҳаётам кӯмак расонидан ташаккур кунам. феълан бароям шифо ёфтани ману падарам дар авлавият. ҳанӯз сабаби суиқасд ба ҷони Юлия ва падараш Сергей Скрипал норӯшан боқӣ мемонад. русия даст доштанаш дар ин қазияро рад мекунад. ба
бармегардем ба Тоҷикистон. арзёбиҳои тахминии тиббӣ дар Тоҷикистон нишон доданд, ки бисёре аз гирифторони бемории вируси норасоии масъулияти бадан аз бемории худ хабар надоранд. бехабарие ки метавонад талошҳои давлат барои пешгирӣ аз густариши вирус дар Тоҷикистонро камасар кунад. дар кишвар токунун беш аз 9000 нафар гирифтори вируси норасоии масъулияти бадан ҳастанд ва ин мавзӯъро ҳамкорам Тоири Сафар таҳлил кард. Тоир, салом. шумо қабл аз барнома гуфтед ки бар асоси арзёбиҳо дар Тоҷикистон тақрибан 16000 нафар ба вируси норасоии масъулияти бадан гирифторанд ва нисфи зиёдашон намедонанд ки беморанд. воқеан ин теъдод зиёд нест? салом шало. бале, дар арзёбиҳои тиббӣ ин рақам омадааст, вале мақомот мегӯянд ин омор тахминист ва мумкин аст теъдоди гирифторони вирус ба маротиб камтар бошад, аммо худи он ки теъдоди зиёде аз бемориашон огаҳ нестанд ташвишовар аст, зеро ба гуфтаи мақомот ин мардум ва бахусус муҳоҷироне ки аз Русия бемориро меоранд метавонанд ноогаҳона ҳамсар ё дигар аъзои хонаводаро бемор кунанд ва ин гуна ҳолатҳо зиёд шуданд. ва як нафаре ки роҷеъ ба ин масъала худаш бо мо суҳбат кард, аз шавҳари муҳоҷираш сироят шудааст. хуб, сабабҳои аслии бехабарии гирифторон аз бемориашон чӣ аст? табибон мегӯянд аз бас ки вируси норасоии масъулияти бадан аз худ ба осонӣ ва зуд дарак намедиҳад, инсон намефаҳмад ки бемор аст. ба қавли табибон, агар инсон зуком шавад зуд таб мекунад, аммо таъсири вирус баъд аз муддати тӯлонӣ зоҳир мешавад. дигар ин ки ба гуфтаи Таъмина Ҳайдарова, раҳбари созмони занони гирифтори вируси норасоии масъулияти бадан дар Тоҷикистон, мардум дар кишвар то замоне ки ба қавли ӯ аз пой наафтанд аз ташхиси тиббӣ намегузаранд ва ё агар хоҳанд ҳам барои ташхис пул надоранд. аммо мақомот чӣ мегӯянд? барои ошкор кардани беморону муолиҷаи онҳо чӣ тадбир меандешанд дар маҷмӯъ? дар воқеъ Тоҷикистон дар миёни он кишварҳои ҷаҳон аст ки дар он дар як даҳсолаи ахир теъдоди гирифторони вирус 25% афзудааст ва токунун бештар аз 2000 нафар низ бар асари беморӣ фавтиданд. мақомот мегӯянд барномаҳои зиёде барои пешгирӣ аз доман задани бемориро бо кӯмаки созмонҳои байналмилалӣ иҷро мекунанд ва солона бештар аз 5 миллион нафар дар Тоҷикистон аз ташхиси тиббӣ мегузаранд ва бахусус муоинаи пеш аз издивоҷ ки имкон медиҳад гирифторон ошкор шаванд. фақат чанд созмони ҷамъиятӣ дар ҳамин 5 ҷумаи гузашта баъд аз ташхиси бештар аз 1000 нафар 6 нафари гирифтор ба бемориро пайдо карданд ки худашон намедонистанд беморанд. сипос Тоир, ва танҳо ҳаминро метавон илова кард ки мутаассифона то имрӯз 300 кӯдак дар Тоҷикистон ба ҳар васила ба бемории вируси норасоии масъулияти бадан гирифтор шуданд. барномаро идома медиҳем. тибқи оморҳои расмӣ дар 3 моҳи аввали имсол савдои хориҷии Тоҷикистон тақрибан 3 баробар афзоиш ёфтааст. агарчи маблағи содирот чандон зиёд нест, вале воридоти маҳсулоти хориҷӣ хеле болост. чаро чунин аст? ҳамкорони мо аз телевизиони настоящее время таҳлил карданд. рустам фурӯшгоҳи масолиҳи сохтмонӣ дорад ва 80% молро аз хориҷа ворид мекунад. ба гуфтаи ӯ ба фарқ аз як соли пеш нархи маҳсулот аз 15 то 20% боло рафтааст. аз ин хотир муштариҳо дар ҷустуҷӯи маҳсулоти дохилӣ шуданд. ҳисоби курси доллар унҷоям сали нархо бурондагӣ хай живат кадоси воридоти молу коло ба Тоҷикистон дар муқоиса ба 4 моҳи соли гузашта аз 730 миллион доллар ба 1 миллиарду 602 миллион расидааст. ин тамоюлро то андозае ба қиммат шудани маҳсулоти воридшаванда рабт медиҳанд. аз тарафи дигар ба гуфтаи коршиносон муҳоҷирон ба ватан пули зиёдтар интиқол доданд ва мутаносибан хариди молҳои хориҷӣ ҳам афзоиш ёфтааст. маҳсулоти хориҷӣ асосан аз ҳисоби пули муҳоҷирон ба кишвар ворид мегардад. онҳо ҳар сол аз 1.5 то 2-3 миллиард доллар ба ватан мефиристанд. 97% ин маблағҳо барои маводи ғизоӣ ворид шуда сарф мегардад. барои пасандоз чизе намемонад. албатта ин омил баёнгари он аст ки фарқият дар тавозуни тиҷорӣ ба иқтисодиёт ва дар маҷмӯъ ба вазъи зиндагии мардум таъсири манфӣ мерасонад. содироти мол аз Тоҷикистон нисбат ба соли гузашта 11% боло рафта 35 миллион долларро ташкил дод. вале бо ин ҳам тибқи ҳисобҳо содирот ки мебоис заминаи дохил шудани асъори хориҷӣ ба Тоҷикистон бошад, назар ба нишондодҳои воридот 3 баробар камтар аст. иқтисодшиносон мегӯянд
تاجیکستان باید صادرات محصولات آماده را بیشتر کند. ما می توانیم محصولات داخلی رقابت پذیر را به بیرون براریم، مثلا محصولات تازه اکولوژی را. یعنی ما از نیروهای مینرالی و موادهای کیمیایی استفاده نمی کنیم. از این خاطر این گونه محصولات صادرات شونده می تواند خریدار زیاد داشته باشد. ولی در مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت تاجیکستان میگویند این مسئله چندان ساده نیست. اگر ما در مثال کشورهای دیگر مثلا ترکیه بگیریم، در آنجا برای انتقال 5000 تن محصولات تخمینا $10,000 صرف می شود. ولی اگر ما یک ماشین را به قزاقستان بفرستیم، این علاقه $5,800 می شود. اگر یک واگن باشد $10,000. ما این گونه مشکلات داریم. برای افزایش صادرات محصولات از تاجیکستان ضرور است که همگرایی با کشورهای دیگر آسیای مرکزی و فضای سرمایه‌گذاری بهتر شود و برای استحصال کننده محلی شرایط ضروری فراهم گردد. тоҷикистон дар миёни кишварҳои осиёи марказӣ аз назари суръати таваллуд дар мақоми аввал қарор дорад. агар соддатар бигӯем, ҳар 5 сол ба аҳолии кишвар 1 миллион нафар изофа мешавад. ин ҳам дар ҳолест ки ба фарқ аз замони шӯравӣ занони тоҷик дигар фарзанди зиёд доштан намехоҳанд. албатта таваллуд ва бузург шудан дар оилаи серфарзанд агар аз як сӯ фарзандони чунин хонаводаҳоро аз бархи имкониятҳо маҳрум кунад, аз сӯи дигар онҳоро ҳушёру мустақил ва дар баробари мушкилоти зиндагӣ тобовар мекарда аст. зулайхо дар оилаи иборат аз 13 фарзанд бузург шудааст. ӯ фарзанди даҳум аст. ҳамаашон мактаби миёнаро хатм карданду натавонистанд маълумоти олӣ гиранд. атаймнам датами дошт ё 4 тами дошт. мумкин ҳар 4 минани нав мехонанд, як там намехонанд. падари зулайхо дар хоҷагии пунбапарварӣ бригадир буд. ӯ танҳо кор мекард. хай зиндагӣ қиин буд. мисол чихел ба дохи ҷигорӣ мехӯрдию ҳен сабустам хӯрдагӣ ҳастем. азоб кашидагима. фарзандони хонавода эҳсос мекарданд ки барои таъмини хонаводаи бузург онҳо бояд аз хурдӣ кор kunанд. кори калхоз мекӣ. ами 13 нафар. тариқай бугӯ ки пуле набуд ки уҳем бити дузанда шай, пуле набуд ки уҳем бити дохил шай. фақат ами кори калхоз мекӣ. ихай хидмат. падари зулайхо 10 духтар ва 3 писарро хонадор кард. ҳоло ҳар кадом оилаи худро дорад. зиндагӣ дар оилаи серфарзанд зулайхоро барои танзими оилаи худ таҳрик дод. ӯ бо 4 фарзанд иктифо кард. не барои ки охи фикр кардам ки ҳамаш бесавод нашаванд. серфарзандӣ на ҳамеша мояи дасткӯтаҳӣ ва имкониятҳои аз даст рафта аст. саъдӣ дар оилаи серфарзанд бузург шудааст. аз 6 писар яке дар кӯдакӣ фавтида ва яке ҳунарманд шуд ва 4 нафар маълумоти олӣ доранд. бародарои ман ҳам мехостанд масалан ки додари онҳо ё бародари аз ҳама хурди онҳо масалан дар таҳсилоташ дар рақобатҳои таҳсилӣ дар мактаб дастбола бошад. ба ин хотир ба чанд омил мана бисёр кӯмак мекарданд дар даврони кӯдакӣ ва дар даврони таҳсил дар мактаби миёна. серфарзандиро саъдӣ яке аз муваффақиятҳои оилаашон ҳисоб мекунад. аз таъмини молии хонавода ва пешбурди рӯзгор то пуштибонӣ аз ҳамдигар. мо аз як ҷиҳат ки зиндагимон хеле такя бар масоили кишоварзӣ ва молдорӣ ва ин чизо буд, доштани фарзандои зиёд аз ин лиҳоз бисёр кӯмак мекард. саъдӣ мегӯяд оилаи серфарзанд муҳаббат ва тифоқиро ба миён меорад. дар ин оилаҳо муҳаббат бештар аст. касе ки дар хонаводаи калон таваллуд мешавад ва калон мешавад, ин барои ҳар нав мушкилоти зиндагиро мувоҷиҳ шудан пухтатар ба воя мерасад. дар тоҷикистон хонаводаҳо серфарзанд ҳастанд, аммо пас аз тасвиби барномаи танзими оила дар 16 соли пеш шумораи хонаводаҳои серфарзанд ба маротиб коҳиш ёфтааст.
аз тарафи дигар шеваи зиндагӣ ва муҳоҷирати занон ба хориҷа бахусус Русия ки он ҷо таваллуд кам аст ба ақидаи занон таъсир гузоштааст ки дигар намехоҳанд зиёд бордор шаванду ҳамеша дар хона аз паси кӯдак бигарданд. Аммо шумо бинандаи азиз дар ин мавзӯъ чӣ назар доред? самонаи cw.ozodi.org барои шумост. бинависед ва ҳамзамон аз хабарҳои дигар низ огоҳ шавед. ман шуморо фардо дар барнома мунтазир мешавам. то он замон худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.